дуруд бинандаҳои азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатӣ барномаи ахбор аз телевизиони Бадахшон дар студияи Акбариёр. طبق اطلاع خبرگزاری سپوتنیک 4 январи соли ҷорӣ як гурӯҳи шаҳрвандони ҷумҳурии Қазоқистон аз ҳисси баланди авбошӣ даст ба бетартибиҳои оммавӣ заданд. ҳолатҳои роҳзанӣ, сӯхтану нобусозӣ ва тасарруфи моликияти давлатӣ ва ҷамъиятӣ ба қайд гирифта шуд. гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ғайриқонунӣ бо худ силоҳ доштанд. онҳо бо истифода аз зӯроварӣ ва силоҳ биноҳои маъмурии мақомоти ҳокимияти давлатӣ дар шаҳрҳои Алмато, Мангистау ва Павлодар, биноҳои мақомоти прокуратура, корҳои дохилӣ, суд, телевизион ва дигар иншооти стратегиро ғасб ва оташ заданд. гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ба талаби қонунии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ оид ба қатъи бетартибиҳои оммавӣ итоат накарда, муқовимати мусаллаҳона нишон доданд. мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Қазоқистон, кирдорҳои гурӯҳҳои криминалӣ на ҳамчун ҷинояти оддӣ, балки чун зуҳуроти террористӣ баҳогузорӣ гардид. 6 январи соли ҷорӣ нерӯҳои амниятии Қазоқистон бар зидди ҷинояткорон амалиёти зидди террористиро оғоз карданд. бо мақсади таъмини субот ва тартиботи ҷамъиятӣ, зиндагии осоиштаи аҳолӣ дар ҳудуди шаҳрҳои зикр гардида 70 дидбонгоҳи низомӣ гузошта шуд. низомиён ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ тибқи қонун амал карда зимни кӯшиши ҳуҷуми ҷинояткорон ба хизматчиёни ҳарбӣ, биноҳои давлатию маъмурӣ ва дидбонгоҳҳо бидуни огоҳӣ аз тамоми намуди силоҳ истифода бурданд. ҳангоми амалиёти зидди террористӣ даҳҳо террорист бинобар сабаби нишон додани муқовимати мусаллаҳона, кӯшиши ғасби силоҳи низомиён ва оташ задани биноҳои давлатию хусусӣ ба ҳалокат расонида шуда, теъдоди зиёди онҳо сахт маҷрӯҳ гардиданд. беш аз 3000 ҷинояткор дастгир шуд. айни замон вазъият дар Қазоқистон таҳти назорати сохторҳои амниятӣ қарор дошта, дар минтақаҳои алоҳидаи кишвар амалиёти зидди террористӣ идома дорад. 7 январи соли ҷорӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Тоқаев изҳор дошт, ки дар ягон маврид бо ҷинояткорону террористон гуфтушунид сурат намегирад ва онҳо бояд пурра нобуд карда шаванд. аз ҷумла ӯ қотеона таъкид дошт: аз ҷониби ман ба сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва артиш фармон дода шуд, ки бар зидди ҷинояткорон бе огоҳӣ пешакӣ оташ кушода шавад. ҷомеаи ҷаҳонӣ мавқеи роҳбарияти олии Қазоқистонро пурра дастгирӣ кард. ҳамчунин бояд таъкид кард, ки мувофиқи моддаи 179 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон зери мафҳуми терроризм содир намудани таркиш, сӯхтор, тирпаронӣ аз силоҳи оташфишон ё дигар кирдоре, ки боиси хавфи марги одамон, расонидани зарари ҷиддӣ ба амвол ё ба миён омадани оқибатҳои дигари барои ҷамъият хавфнок мегардад, агар ин кирдор бо мақсади халалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ, тарсонидани аҳолӣ, расонидани таъсир ҷиҳати аз ҷониби мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ қабул намудани қарор, инчунин таҳдиди анҷом додани кирдорҳое бошад, ки бар зидди суботи ҷамъиятӣ ва давлатӣ равона шудааст. яъне ташкили эътирозҳои ғайриқонунӣ, тасарруфи моликияти давлатӣ, силоҳу лавозимоти ҷангӣ, ғасби биноҳои маъмурӣ, оташ задану хароб намудани онҳо, монеагузорӣ ба фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳокимияти давлатӣ, ғайриқонунӣ бастани роҳҳои байналмилалӣ ва дохилӣ, маҳдуд кардани боркашонӣ ва рафту омади шаҳрвандон аз лиҳози ҳуқуқи байналмилалӣ ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун амали террористӣ баҳогузорӣ ва чораҷӯӣ карда мешавад. чанд рӯзи охир вазъияти ҷамъияти сиёсӣ дар ҷумҳурии бародари Қазоқистон мураккаб гардида, як гурӯҳ ҷинояткорон даст ба бетартибиҳои оммавӣ заданд. дар натиҷаи кирдорҳои авбошона ва террористии ҷинояткорони ашадӣ, биноҳои маъмурии мақомоти ҳокимияти давлатӣ, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва дигар ташкилоту муассисаҳои ҷамъиятӣ ғасб ва оташ зада шуданд. гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии ғайриқонунии силоҳи ташфишон дастрас намуда ба муқобили ниҳодҳои масъули ҳифзи тартибот муқовимати мусаллаҳона нишон доданд. дар натиҷаи гузарондани амалиёти зидди террористӣ ва андешидани дигар чораҳои қатъии амниятӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи бехатарии аҳолии осоишта, даҳҳо террористон нобуд карда шуданд. то ҳанӯз дар минтақаҳои алоҳидаи вилояти Алматои Қазоқистон амалиёти зидди террористӣ идома дорад.
сокинони ноҳияҳои Рушон, Ванҷ, Ишкошим, Шуғнон, Себаргаев, Палаев, Бахтавлатов, Паҳлавонов, Назарамонов, Додхудоев, Шодибеков, Нағзибеков ва Нӯмонов ба идораи телевизион ва радиои вилоят муроҷиат намуда хоҳиш карданд, ки вазъи кунунии Қазоқистонро шарҳ диҳем. ҳоло маҳз ба ҳамин хотир изҳороти расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Тоқаев манзури бинандагони телевизиони Бадахшон мегардад. Но террористы по-прежнему наносят ущерб государственному и частному имуществу, применяют оружие в отношении граждан. Правоохранительным органам и армии мною дан приказ открывать огонь на поражение без предупреждения. За рубежом высказываются призывы к сторонам провести переговоры для мирного решения проблем. Какая глупость! Какие могут быть переговоры с преступниками, с убийцами? Нам пришлось иметь дело с вооруженными и подготовленными бандитами, как местными, так и иностранными. Именно с бандитами и террористами. Поэтому их нужно уничтожать. И это будет сделано в ближайшее время. Силы правопорядка морально и технически готовы к выполнению данной задачи. Как вам известно, исходя из основных положений уставных документов ОДКБ, Казахстан обратился к главам государств-участников с просьбой ввести объединенный миротворческий контингент для оказания содействия в наведении конституционного порядка. Этот контингент прибыл в нашу страну на краткосрочный период времени для реализации функций прикрытия и обеспечения. Хотел бы высказать искреннюю благодарность премьер-министру Армении, который председательствует в ОДКБ, а также президентам Белоруссии, Кыргызстана, Таджикистана. Особые слова благодарности адресую президенту России Владимиру Путину. Он очень оперативно и, главное, по-товарищески тепло отреагировал на мое обращение. Высказываю также благодарность председателю Китайской Народной Республики, президентам Узбекистана, Турции, руководителям Организации Объединенных Наций и других международных организаций за слова поддержки. Трагические события в нашей стране по-новому высвечивают проблемы демократии и прав человека. Демократия – это не вседозволенность и тем более не подстрекательство, в том числе в благосфере, к противоправным действиям. В своем выступлении по случаю 30-летия независимости я сказал, что именно закон и порядок являются основной гарантией благополучия нашей страны. И не только Казахстана, но и всех цивилизованных государств. Это вовсе не означает наступление на гражданские свободы и права человека. Напротив, как показала трагедия Алма-Аты и других городов Казахстана, именно несоблюдение законов, вседозволенность, анархия приводят к нарушению прав человека. В Алма-Аты от рук бандитов-террористов пострадали не только административные здания, но и личное имущество мирных жителей, не говоря уже о здоровье и жизнях сотен гражданских лиц и военнослужащих. Я выражаю искренние соболезнования семьям и близким погибших. Напомню, по моему предложению в мае 2020 года был принят закон о мирных собраниях граждан. Этот закон, по сути, большой шаг вперед в продвижении демократии в нашей стране, потому что предусматривает не разрешительный, а уведомительный характер митингов и собраний. Причем в центральных районах всех городов страны. Но отдельные так называемые правозащитники и активисты ставят себя выше закона и считают, что они вправе собираться где хотят и болтать, что хотят. Из-за безответственных действий этих горе-активистов от основной деятельности по охране правопорядка отвлекаются полицейские. Зачастую они подвергаются насилию и оскорблениям. Из-за этих активистов, так сказать, зауживается интернет, в результате чего страдают интересы миллионов граждан и отечественного бизнеса. То есть наносится огромный ущерб внутренней экономической, социальной и политической стабильности. Пособническую и, по сути, подстрекательскую роль в нарушениях правопорядка играют так называемые
свободные средства массовой информации и забугорные деятели, далекие от коренных интересов нашего многонационального народа. Можно без преувеличения сказать, что все эти безответственные демагоги стали соучастниками развязывания трагедии в Казахстане. И мы будем жестко реагировать на все акты правового вандализма. В том, что мы достаточно быстро преодолеем эту черную полосу в нашей истории, нет никаких сомнений. Главное не допустить повторения таких событий в будущем. Мною создана специальная межведомственная группа, которая займется поиском и задержанием бандитов и террористов. Обещаю нашим гражданам, что все эти лица будут привлечены к строжайшей уголовной ответственности. Всех казахстанцев прошу соблюдать осторожность и бдительность. Сообщайте о любой подозрительной активности сомнительных лиц органам правопорядка и на горячей линии. Нам же предстоит разбор полетов в связи с действиями правоохранительных органов и армии, а также их межведомственной координации. Выяснилось также, что не хватает спецназовцев, спецсредств и оборудования. Решением этих вопросов мы займемся в срочном порядке. Критически важно понять, почему государство проспало подпольную подготовку терактов спящих ячеек боевиков. Только на Алма-Аты напало 20 тысяч бандитов. Их акции показали наличие четкого плана атак на военные, административные и социальные объекты практически во всех областях. Слаженную координацию действий, высокую боеготовность и звериную жестокость. Помимо боевиков действовали специалисты, натренированные на идеологические диверсии, умело использующие дезинформацию или фейки и способные к манипуляциям настроениями людей. Похоже на то, что их подготовкой и руководством занимался единый командный пункт. С этим начали разбираться Комитет национальной безопасности и Генеральная прокуратура. Теперь же о хорошем. В связи со стабилизацией обстановки мною принято решение включить интернет-связь в отдельных регионах страны на определенные временные интервалы. Это решение, уверен, положительно повлияет на жизнедеятельность наших граждан. Но предупреждаю, что свободный доступ в интернет не означает свободное размещение измышлений, клеветы, оскорблений, подстрекательских призывов. В случае появления таких материалов мы примем меры по обнаружению и наказанию их авторов. Контртеррористическая операция продолжается. Боевики не сложили оружие, продолжают совершать преступления или готовиться к ним. Борьбу с ними нужно довести до конца. Кто не сдастся, будет уничтожен. Впереди большая работа по извлечению уроков пережитой нами трагедии, в том числе с социально-экономической точки зрения. Правительству предстоит принять конкретные решения, о которых я скажу 11 января в Маджлисе. Сейчас же хочу сказать вам, уважаемые соотечественники, что горжусь вами. Слова благодарности высказываю тем гражданам Казахстана, которые в эти дни сохраняли спокойствие, прилагали усилия для обеспечения стабильности и общественного порядка. Несмотря на провокации, деструктивные призывы, вы сохранили верность закону и своей стране. Благодарю за гражданскую сознательность студентов крупных городов, членов трудовых коллективов, работников промышленности и сельского хозяйства. Благодарю жителей регионов, которые обеспечили мирный порядок протеста. Все требования, выражавшиеся в мирной форме, были услышаны. В результате диалога достигнут компромисс. Выработаны решения по острым социально-экономическим проблемам. Поэтому в регионах, где сохранена стабильная ситуация, мы поэтапно снимем режим чрезвычайного положения. бинандаҳои азиз, бо ҳамин инҷо мерасем ба фарҷоми нашри навбати барномаи ахбор.